РАСМАН муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним вазнини UFC, дуюм рақами рейтинг Иджи Прохаска бо рекорди 35, зидди сеюм рақами рейтинг Ҷамал Хил бо рекорди 12-2 рӯзи 18 январ дар турнири UFC 311. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО мода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. дӯстон, ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати шифофармо ҳама намуд дороҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо дороҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. ҳамчунин ширкати шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада дороҳои гиёҳӣ дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо паҳлавон салом расонед. тобови ҷангори вазни ним вазнини UFC Магомед Анкалаев иқрор шуд ки шабакаҳои иҷтимоии ӯро менеҷераш Али Абдулазиз пеш мебарад. биёед суханҳои Магомедро гӯш мекунем. дар шабакаҳои иҷтимоӣ ӯ аз саҳифаи ман менависад, аммо мо ҳамаи чизро маслиҳат мекунем. ӯ бе огоҳӣ ман ягон чиз наменависад. барои соҳиби муҳориба шудан, барои оне ки рақибон нагурезанд ва розӣ шаванд, мо маҷбур мешавем ки гап занем. ҳама коре ки мешавад ман бохабарам, аммо ман забони англисиро намедонам. барои ҳамин Али ба ҷои ман менависад, гуфтааст Анкалаев. ва дӯстон, аллакай чанд сол мешавад ки қариб ҳама медонанд ки Али Абдулазиз саҳифаҳои иҷтимоии ҷангварони худро истифода бурда ба ҷои онҳо ҷавоб медиҳад, аммо то ҳол ягон кас иқрор шудагӣ набуд ва Магомед Анкалаев аввалин шахсе шуд ки иқрор шуд. шахсан худи ман дӯстон фикр мекунам ки агар ин кор бо маслиҳати якдигар бошад, пас ягон ҷои бадие надорад. ба фикри шумо чӣ метавонед фикрҳои худро нависед? ташкилоти UFC расман муҳорибаи Колби Ковингтон зидди Хоакин Баклиро эълон карданд ва Хоакин оиди ин муҳориба фикрҳои худро баён кард. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. Колби Ковингтон мегӯяд ки то ҳол ӯро ҳеҷ кас ба нокаут равон кардагӣ нест. мегӯяд ки ӯро фавран шикаст додагӣ нестанд. ва медонед, ӯ рост мегӯяд. ҳоло ӯро ягон кас ба нокаути вазнин равон кардагӣ нест ки ӯ беҳуш шуда бошад. ман муҳорибаҳоро то қарори доваро бурдан дӯст намедорам. ман ҳамеша кӯшиш мекунам ки корро фавран ба анҷом расонам ва барои ин корро кардан ҳама корро мекунам. ман аниқ медонам ки дар муҳориба зидди Колби Ковингтон бартарии зиёд дорам ки ин чиз ба ман ғалаба меорад. фикр мекунам ки баъди чунин ғалаба онҳо бояд ки ба ман муҳорибаи унвонӣ диҳанд, гуфтааст Бакли. хотиррасон мекунам ки муҳорибаи Хоакин Бакли зидди Колби Ковингтон рӯзи 15 декабр дар турнири UFC Fight Night мегузарад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. дӯстон, хабари деринтизор, хабаре ки ҳама интизор буданд. РАСМАН рақиби Доробшо Наботов маълум шуд ва ҳозир ҳамаи маълумотро пешкаши шумо мекунем. акнун РАСМАН ҷангвари тоҷик Доробшо Наботов бо рекорди 8-0 зидди ҷангвари бразилӣ Матеус Камило бо рекорди 8-2 рӯзи 14 декабр дар Корея дар турнири Зомби Fight Night. ин хабарро РАСМАН соҳиби ин ташкилот ҷангвари UFC корейский зомби эълон кард ва дар саҳифаи расмии ташкилоти ӯ чунин навишта шудааст. муҳорибаи асосии карди ҳафтуми Зомби Fight Night Доробшо Наботов зидди Матеуш Камило рӯзи шанбе 14 декабр дар Кинтекс. муҳорибаи ин ду ҷангваро интизор шавед, навиштааст ташкилоти Зомби Fight Night. ва дӯстон, чӣ гуна ки фаҳмидед Доробшо рӯзи 14 декабр дар турнири Зомби Fight Night зидди ҷангвари бразилӣ Матеус меҷангад ва муҳорибаи онҳоро худи Дана Вайт тамошо мекунад. ва агар ки Доробшо дар ин муҳориба ғолиб шавад, пас соҳиби шартнома бо ташкилоти UFC мешавад. ин чизро худи Дана Вайт ба Доробшо ваъда дода буд. барои ҳамин дӯстон интизори муҳориба мешавем. аба Доробшо бошад омодагиҳои хуби беосеб ва албатта ки ғалаба орзумандем. дӯстон, биёед дар ҳамин навор лайку комментариҳои зиёд мемонем то ин ки дигарон бинанд ва дастгирии худро ба ҳама нишон медиҳем. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид. хонободу сарбаланд бошед.